Ассалому алайкум, дӯстони азиз, субҳ хайр. Мо саҳаркати Салмона гуворада басте, мана Сиёвуш оста-оста ҷумондистеша. Бедоре то ҳол. Иха накун Сиёвуш. Мана буни довольни. Боба хели кадесте, чико кадесте, намедонам. Сиёвуш. Саҳаркати Нилуфара садигроӣ кардаму вақт мози хестам хонаҳои ҷамъу гир кунам, стирка монам, ягон хӯрок тайёр кунаму баъд намедонам каме дам гирам барои он ки шаб хушрӯ хоб накардем, шаб ҳам дери баъд хоб кардем ва бо саҳаркати чӣ хеле ки гуфтам барвақт хестем. Соати 7 кати аллакай мехезӣ. Ҳозир ҳаво салқин шудагай, соати 7 кати мехезӣ, успед намекунӣ ягон кората. Барои ҳамин хотир албетта каме дам мегирем, мебинам кани. Намехел дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ман нав дар канали Арзанда видео кардам дар бораи ҳомиладорӣ. Намедонам, ҳаракат мекунам ки тезтарак монтаж карда монам. Яке шавад агар шаб монтаж мекунам қати влог ё ки пагоҳ монтаж мекунаму бегоҳи рӯзда ҳатман видеоям мемонам. Манам хеле дӯстони азиз, худо ба шукр ки Салмон кати Сиёвуш хоб рафтан, ай хоб нахестан дар вақти видео кардан. Лекин ман ҳама вақт дар ҳамин вақти видео кардан фикрамда ки вай ана бедор нашаванд, овозашон набошад ё ки Сиёвуш набошад ё ки Салмон набошад гуфта вай гӯш карда истодам ва ҳаракат кардам ки ҳама фикрома гӯям, лекин бо боварӣ дорам ки вақти монтаж карданда ягон гапома нагуфта мондагӣ ҳастам. Анам хеле дӯстони азиз, ҳозир намедонам соат 4 шудеста бошад, барои он ки ман аллакай сар кардам видео кардана соат 3 будак ва соати 4 боз Нилуфара мебиёранд, бегоҳи рӯз шудагӣ ҳастаем. Ман саҳари барвақт хестаги то ҳол хоб накардам, ҳаракат кардам ки як видео, ақаллан як видео кунам гуфта хеста бо вай макияж кардам гӯем. Ҳамин душвории видео кардан, ҳамин макияж кардану мана румолак бастану ҳамин ҳаст. Барои манда ҳамин вазбинӣ мекунад гӯем ки то ки шуда ҳамхел суҳбат кунам кати шумо. Лекин ҳамхел фикрамда ҳама вақт ҳаста ки ягон мавзӯъ бошад ки чандта мавзӯъҳои ман дар китобча данҷа истодага, дар ҳамон китобча менависам ки ман дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунам, ман дар ҳамин мавзӯъ гап мезанам гуфта ва ҳама вақт фикрамда чӣ гап занам, чӣ хел гап занам гуфта фикр карда мегардам. Лекин мегӯям ки имрӯз точно мешинам видео мекунам мегӯям, лекин вай Сиёвуш тарсонди ман. Хести ай хоб, мана Сиёвуш ай хоб хеста. Дӯстони азиз, бегоҳи рӯз шуда ҳамхел ҳаво салқин шудагӣ ҳаста ки треза дига кушода намешад, барои ки ҳаво аллакай хеле салқин. Инҷода ман картошка тоза кардам, авқот ҳаста, лекин бо ман картошка хостам каме картошка тайёр кунем. Камтаракам хел барои кӯдако гуфта хонада шития Нилуфар ай садик омадаг, чӣ хеле ки мебинед жемпир кати, носки кати. Барои ҳамин вай рафта харидан дар кор уже чизои вай тирамоҳа. Салмон то ҳозир хобай, саҳари то обеда дар гувора баста будамша. Ман рости гап ранги очам бар ин хушрӯ баста натонистам ё ки чӣ хел ки камтар тар карда буд вай побандакоша. Баъд ман офтоб кардамша ва баъди обед замида хобондамша, барои он ки вақте ки дар гувора бастамша инҷиқӣ бисёр кард. Тез ман рафтам ва хушрӯ хоб накардак, намедонам барои чӣ. Бо пагоҳ насиб иншолло бо мебандамша, чизош қоқ шавад гуфтам, баъд вайкам бо хушрӯҳак бандамша гуфта заминда хобонда боша. Хоба зад то ҳозира ба ҳазур. Ман хайрат видео кардам, номаш чӣ мегӯянд, бедор наштани ягонташ. Нилуфар қафотар шинен, пеш телевизорда наздик нашин қафо. ҳозир Нилуфар вай гуфтестай авқот гуфтестай, ҳавайда авқот кашидатиюм. Сиёвушам фақат пеш Салмон мебиёд мешинада, апашкати нигоҳ мекунад. Не ки имрӯз гуворада бастимша, Сиёвуш мебиёд рӯша мекушод.
хобай мебиёд руша мекушад, руша кушода мемонад фақат. берун уже торик. либосро гирим қоқшда бошад кати курпача ва таги салмонда мепартам фақат барои ҳамин хотир офтоб мекунамша. ин чизои қоқшда бошам простино, як сушилка пур либос офтоб кардаги ҳастам. ман пага ҳамаша утю карда ҷобаҷо кунам монум шуда ва тамом. вале гилемчи ҳамомхона тар шуда буд, мехостим як бор шумша. бас сиёвуш там ёдтияда я бор те апашта даҳанда накун вай сиёвуш. ман якта фирфирак овардиян бобош бари якта фирфирак ҷанг вана дидем коруша. охай гвора истар кун гирша. салмон инҷода бедор шиштай мультик тамошо кардам. бисёриҳо мепурсанд. раҳмат дӯстони азиз ки мепурсен чӣ хел гуфтам калонак шуда ман ҳамҷа ҳушёр шуда шитсиян ва ёшкати аков апашкати намемонандша ки инҷа вай кунад. кани шумо кунен бинам кани дидена хулигания непоҳо мекуд ана ваям хали фирфиракда даун хона кунина инҷада бо чашмиягон касе назанад вай апасния. тамом ҳуши одам рафт. ина шабинам сиёвуши хулига чӣ мехоҳӣ? кани як бор сиёвуш кунад метавонад сиёвуш ё ки не? ох худои ман бар апаштате. дӯстони азиз инҷа бегоҳи рӯзда ҳамсоя як табақ ош овардиянд бо ва кӯдакҳои ишкамошон сер имрӯз барвақт хӯрданд ва бинанд меёд ки манда бутулкада об рехтате яъне вайда пиёлада не бутулкая дида ҳамун бутулкада часпида. одами ташна ҳамун пиёлаям мехӯра. дӯстони азиз имрӯз ман ҳамин шкафи полкаи аниқтараш косметикаҳои ҳамаша холӣ кардам, тоза кардам, порядок кардам, нодаркораша ҳамаша мусорда партофтам. якчандта чизое ки аллакай истифода намебарам ҳамаша мусорда партофтам ва чиз мондам. рости гап умуман косметика нестай ва беҳад кам чихелгон ва ҳам он қадар бисёр истифода намебарам. ман ҳамин рӯз косметика кардагӣ будам ва дар назарам ҳама хел ҳиссиёт ки манам бисёр косметика кардагӣ ҳастам, лекин ман беҳад кам макак кардам. тамом ҳамин тобистони дароз ман умуман косметика намекардам. ай пушти гармия барои он ки вай ҳамашон хел об шуда мерехтанд. оста боҳози видео кардистам. имрӯз видео кардам ва вай кардам бо гӯем косметика макияж кардем кам оста ана кӯдакҳоя бинанд вай кадистанд. ҷога дровардамшона хобондамшона ва ҳози худам дромада хоб мерам, косметикаҳо мешум ва монтаж мекунам. мемонам ман имрӯза видеое ки кардам монтаж кардам шуд насиб иншоалло пагоҳ бегоҳӣ дар канали Арзанда насиб иншоалло меброяд. анам хел дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем. ва боз як чизи дига пурсиданӣ будам дӯстони азиз ки комментарияда нависен ки кӯдакҳои шумо масалан шабда ҳози сиёвуш шабда вай мекунад памперс мепӯшад ва аз шумо мехоҳам пурсидан ки дӯстони азиз нависен комментарияда ки кӯдакҳои шумо чанд солагида масалан ай шаб рӯзона да памперс намешад, танҳо шаб мепӯшад барои он ки вай бисёр об мехӯрад сиёвуш ва саҳари мехези аллакай памперсаш пурай ва шабда гаршок намегӯд. пеш ай хоб карданаш гаршок мекунад, лекин бо всё-равно саҳари мехези ки памперсаш пурай. барои ҳамин хотир ман памперс мепӯшонамша ва ҳам уже хунукӣ шудестай ва намехоҳам ки шабда вай кунам бе памперс хобонамша.
барои ҳамин хатоҳо баҳор ҳаво гарм шавад, агар мумкин то баҳора яке худаш мебурад полинисти ай памперс, яъне шабона агар ки умуман памперсаш қоқ бошад баъд пура мебурад. Рости гап ба ёдам нест ки Нилуфар кай буромадагӣ буд полинисти ай памперс гӯем. Нависен ки да чандсолагии кӯдакои шумо ай памперс шабона буромадагӣ ҳастанд. манам хеле бисёри баъд гап назанам дӯстони азиз, пагоҳ насиб иншоалло бо ҳатман суҳбат мекунем. Ман имрӯз мехостам ки видео мотиватсионӣ кунам, лекин саҳари Салмон намондагма ва тез бедор шуд гӯем. Барои ҳамин ход яке пагоҳ насиб иншоалло шавад, агар ҳатман ягон видеои хуб нағз мекунем. манам хеле дӯстони азиз, хайр, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед, лайк мондана фаромӯш накунед, комментарияда фикротонро нависен. хайр.